маъмурони амнияти ва гумруки тоҷикистон аз сӯи мутахассисони Фаронса барои ошкор кардани қочоқбарони маводи мухаддир дар давраи омӯзишии вижа таҳсил карданд. Ба иттилои дафтари барномаҳои созмони амният ва ҳамкории Аврупо дар шаҳри Душанбе, ҳадафи ин давраи омӯзишӣ ки дар бинои коллеҷи марзбонии созмони амнияти ҳамкории Аврупо дар пойтахти Тоҷикистон баргузор шуд, боло бурдани сатҳи ҳирфаии нозирон барои ошкор кардани афроди ҷиноятпеша будааст. Дар ҷараёни дарсҳо ба 12 маъмури гумрукӣ ва амниятӣ наҳваи бехатои ошкорсозии чунин афроди ҷиноятпеша омӯзиш дода шудааст. мутахассисони фаронсавӣ ба маъмурони тоҷик масирҳои нав ва шеваи пинҳонсозии маводи мухаддир ва дар байни анбӯҳи мусофирон ошкор кардани чунин афродро тавзеҳ доданд. Мафтуна Иброҳимова, ширкаткунандаи ин давраи омӯзишӣ, гуфт ки омӯзиши таҷрибаи Фаронса дар ин замина барояш муфид буд ва умедвор аст ки дар фаъолияти минбаъдаи худ аз донишҳои гирифтааш босамар истифода мекунад. Тоҷикистон бо Афғонистон марзи тӯлонии муштарак дорад ва ба бовари коршиносон яке аз долонҳои интиқоли маводи мухаддир ба Русия ва дигар кишварҳои шӯравӣ ба ҳисоб меравад. Ҳамасола дар марз даҳо мавориди даргирӣ бо қочоқчиёни афғон сурат мегирад ки дар бархи ҳолатҳо ба талафоти ҷонӣ меанҷомад.